Ana hamdurun aziz navisondagi Chandler. Qani shuma buyet mevash. Vaznini meva 13 gram. Mag'zish vaznash 7,5 gram. Aha. Xo'p, барои гардолудкунӣ навъи франгует ва кискоро кор мефармояд. Франгует. Вақти гул куниш дер гул медарад. Вақти ғундуғиён чинданаш аз 1 то 10 октябр. Ҳосилдориш аз 1 гектар 6-8 тонна. Ва пайвандтагаш влач ва парадор. Ana hamdurun aziz akay собири мо ба мо гуфта дод дар бораи ҳамин боғи Чандлер. Дар ҳақиқат бастагӣ, бисёр бастагӣ. ба шумо ман маслиҳат медодам ки Чандлерро боғ кунед. дар паноҳи худо бошед.